Ва и альбоме, ки шумо мебинед, ин дуюм альбоми ман аст. Вақте ки ман ягон ҷарроҳия карданӣ бошам, пеш аз ин нақшаша ман мекашам, баъд истифода мебарам. Шумо инҷа мебинед органы, кровеносные сосуды шеи. Ин чизҳоро ман худам расмшонро кашидам. Худам пеш аз оператсия ин чизҳоро истифода мебарам аввал. Ини резекция желудка бо усули Билрот. Вақте мо оператсияи желудка мекунем, бояд чӣ хел оператсия кардан даркор. Инам тарзи намуд, расмшонро мекашем. Билрот як, Билрот ду, инами намуд. Инҷа кам аст суратҳошон. Инам дар инҷо ҷигар, талхадон, меъда ва панкреатит. Острый панкреатит инҷа дар ман чӣ кардагим, расмшо кашидагим. Инҷа паховый канал. Инҷа паховый канал, инҷа вена. И олати таносули мард ва дигар узвҳо. Бинед, ҳамаи намуно ман худам расмшонро кашидам. Ҳамчун худош. Инами бинед. Кровоснабжение желудка, хун таъмин мекунӣ, меъда, ини чӣ бинед. Ва тамом шудак. Ин як видеоча буд барои шумо, бародари азиз. Мехостам ба саҳми ҳамаи шумо расонам. Худованд нигаҳбонтон боша. Саволҳо бошад, таги комментария ва кӯшиш кунед, подписчикои моро зиёд кунед. Хуб, саломат бошед. Худо нигаҳбонтон боша.